салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. рӯзи ҳамаga иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст бозам барашкаҳои анами намуд бабичка хамиллион омадагиай 150 сомон навор доштем ва барашкое ки ғафстаракана хеле такшон хамиллион нест. имрӯз боша духтара 190 сомони тагошон хамиллион дизайни бабичкаҳай на чанд расветкаи навш омадай успед куненагар ай ҳами ранго бигирам рӯйтон кунам. духтара 190 сомон кадомеш маҳқулай тагошон хамиллионай май хеле када тагошона нишону десам духтаро сабзай тагаш зард тагаш сирха иҷаш хаки салом дугонаҳо гулдухтарон ва бонувоне ки дар кишвар ва ё ки берун аз кишвар дар федератсияи русия зиндагӣ мекунанд ба шумо як мағозаи хубу беҳтаринро тавсия медиҳам. саломи худро ба тамоми гулдухтарони ватану бонувони дар ғарибӣ буда мерасонам. мехоҳам имрӯз дар бораи компания атоми корейскӣ ки компания корея мебошад ба шумо каме ҳам бошад маълумот диҳам. ман дар ин компания регистратсия шуда кор мекунам. бениҳоят тарзи кораш осон, маҳсулотҳояш дилкаш, дорувориҳо барои касали қанд, пӯст, капсулаҳо барои меъда, чай пуэр барои хароб шудан, витаминҳо барои кӯдак ва ғайра витаминҳо дорад. детский шампун, зубная паста, шампун, жидкая мила, маҳсулот барои ороиш ва нигоҳубини рӯй аз маршина ва ғайраҳоро ин компания барои мо фароҳам кардааст. хеле маҳсулотҳояш босифат ҳастанд, ба боварӣ мегӯям. сертификати ҳалол дорад ва имконияти кор кардан бо худро ҳам ба мо додааст. тарзи кораш бениҳоят осон аст. регистратсия шуда 10,000 балл кабинетона фаъол месозем. 10,000 баллш 2,000 рубл мешавад ва то 6 моҳ ихтиёр дар шумо. хоҳед мехаред, нахоҳед не. дуввум, ду одам поёни худ регистратсия мекунед, онҳо ба мисли шумо низ кабинетшонро фаъол месозанд 2,000 рублда ва ду одам поёни худ регистратсия мекунанд. ҳамин хел шумо команда месозед ва аз рӯи бали худ ва команда ойлик мегиред. ба баъзе занҳо бисёр душвор метобад. вақте регистратсия мешавед бонувони азиз, аз уҳдааш мебароям, намебароям, ин хел нагӯед. иншаллоҳ муваффақ мешавам. ба худ мақсад гузошта нияти кор карда баъд регистратсия шавед ва ягон ҷои пушаймонӣ ё қиндияш нест. компания кушоду равшан аст.